ҳамон рӯзе ки гуфтам бе ту ҳам хушбахт хоҳам буд, хато гуфтам, дурӯғе нобаҷо гуфтам. ҳамон рӯзе ки бо роҳи ғурур аз ту ҷудо рафтам, хато рафтам. ман аз назди бақо сӯи фано рафтам ва аз он рӯз то ин рӯз ҳама хандидани бахтам дурӯғ аст. ба қасри зиндагӣ тахтам дурӯғ аст. сурури ман, суруди ман дурӯғ аст. ҳузури ман, вуҷуди ман дурӯғ аст. вале дар ин дурӯғистон ки маъмур кардаам баҳри назарбонон, фақат ашки сари мижгони ман рост. ба худ печидани пинҳони ман рост. дурӯғи ман, ғурури ман маро кушт. вуҷуди зиндаи беҷони ман рост. ҳамон рӯзе ки гуфтам бе ту ҳам хушбахт хоҳам буд, дурӯғе нобаҷо гуфтам. дурӯғи бефуруғамро худо гирад. ҳамон рӯзе ки бо роҳи ғурур аз ту ҷудо рафтам, хато рафтам. ғурури нозарурамро худо гирад.